Америка, аз ҳама тарзи калони ту чист? Яке аз бадтарин офатҳои табиӣ дар таърихи ин меа. О худо, фақат падар бирав, мо барои вай дигар ҳеҷ кор карда наметавонем. Ман ин монанди он буд ки он мисли апокалипсиси зомби буд. Дӯстони онҳо мурданд, сагон ва ҳайвонони онҳо мурданд, ҳама мурданд. Дар об одамон мурда ҳастанд. Одамонро дар хонаҳо дар ҳолати печида пайдо мекунанд, ки ҳамдигарро ба даст меоранд, зеро оташ хонаҳои онҳоро пеш аз берун баромаданашон иҳота карданд. Мошин парвоз мекунад. Ин чӣ? Зиёда аз 2 рӯз ягон ёрӣ нарасид. Ҳеҷ кас ба кӯмаки мо наомад. оё шумо пушаймон мешавад ки сиренаҳоро гирён накардед? Ман не. Медонед он? Ман намедонам. Ман ба фикри шумо онҳо чӣ ҳис мекунанд вақте мефаҳманд ки як рӯз пас аз ин ҳодиса мо кӯшиш мекунем ки миллиардҳо тасдиқ кунем то ба кишвари дигар барои мубориза ба ҷанге ки ҳеҷ кас парвояшро надорад. Агентство ФЕМА мегӯяд фонди офатҳои табиӣ он тамом мешавад ва мо то ҳол ба авҷи мавсимии тӯфон хеле дур ҳастем. Соли рекордии офатҳои табиӣ дар кишвар буд. Чӣ мешавад агар бузургтарин тарс ҳанӯз дар пеш аст? Катаклизмҳои давомдор на аз фаъолияти инсон ё партовҳои CO2 ба вуҷуд меояд. Воқеияти воқеии ояндаи худро ошкор кунед. Бо далелҳо рӯбарӯ шавед ва барои ҳифзи ҳаёти худ ва наздикони худ чораҳо андешед. 7 октябри соли 2023 дар барномаи буҳрони ҷаҳонӣ Америка дар чорраҳаи соли 2024 ба мо ҳамроҳ шавед.